салом дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Арзон TJK касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ранги ҳамаи видеош карда ба мо роя кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. Рақами WhatsApp мо 911 32 43 44. Хулоса дӯстон видеош карда дар WhatsApp роя кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. Хоб дӯстони азиз, дар навори имрӯза яъне ки як та хонаи фурӯшӣ ҳастед, дастурошнияи қарор дорад дар шаҳри Нурак дар деҳаи Кибил 4 дар хона ҳастай ва масоҳати заминаш 8 сотиқ замин, яъне ки дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. Обу свет мушкилӣ нестай, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%анд. Боз беғайри 4 дар хонаи дигар гуфтагиай, як то яъне ки калидори калон дорад, дар берун як хонаи дигар дорад, фақат бардоштагиаю халос. Як та хонача дорад, як та баня, як та ошхона, аловхона, баъди аловхонаҳо. Хоб ду тои дигар оғилхона мешавад. Барои мол як тои дигар яъне ки ҳезумхона дорад гуфтагиай дӯстони азиз. Ду то оғилхона, як то ҳезумхона, ҳоҷатхона дорад. Дарахтҳо мевадиҳанда ҳамаи дарахтҳое ки мисол дӯстони азиз дар ин навор ҳастай, ҳамаш мевадиҳанда. Навора бо диққат тамошо кунед. Ба хотири меҳнати мо ҳатман яктаи лайка бизанед ва дар канал подписатсия кунед, чунки хонаи беҳтаринай срочни баъд гуфтесия ки зарур монагим хонара мефурӯшем. Хона дӯстон бо диққат тамошо кунед, яъне ки хона ина марҳамат даруни хонара чӣ қадр камера кардагиай барои шумора. Хоб дӯстони азиз, гуфтагие ки дарахтҳо мевадиҳанда дорад, бордорон яъне ки хонара ду тақсим карда мешавад. Аз ду тараф роҳи мошингузар ҳастай. Дар наздики хона ду то магазин ҳастай, метпункт, мактаб дорад. Бо диққат тамошо кунед дӯстони азиз, нархи хона дар охири навор мегӯем. Агар ки мисол аккаудодар ки бошед баҳодири азиз, ҳамира бихарен, нархаш 440 000 сомония. Аз номи сомонаи мо гап занед, камтарай дигар арзон мешавад баҳодири азиз. Ина марҳамат, хона хонаи беҳтарин. Хулоса дӯстони азиз, хонаи беҳтаринай бордорое ки аккаудодар ҳастанд, хонара тақсим кардани ҳастанд. Ина марҳамат, яъне ки мехоҳанд ки дар як ҷо зиндагӣ кунанд. Нигоҳ кунед баҳодири азиз, 4 сотиқи тақсим мекунад. Аними росте ки нами оҳанай 4 сотиқи тақсим карда мешавад. Як тош дар ин тараф, як тои дигараш, дар 4 дар хонае ки мисол ози ремонтҳои беҳтарин дорад, як одами дигараш дар оҷа зиндагӣ мекунад. Хулоса дӯстони азиз, гирду атрофи хона маҳкам кардагиай, нархаш 440 000 сомониш мега. Агар ки мисол ду бародар аккаудодар мисол ҷамъ кунанд ё ки пул доштагӣ бошанд, 220 000 сомонӣ мепартоянд, ҳамаи хонара мехаранд. Боз камтарагия иншоалло ки арзон мекунад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибхона мондагиай метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. Яъне ки инаи ҷое ки дидем дӯстони азиз, роҳи мошингузар, дуюм роҳш дар ҳамин ҷое. Хоб дӯстон, зиндаву сарбаланд бошед. Худованд нигаҳбонтон бошад.